дӯстони азиз, агар шумо ҳозира худаш ёки пага ёки пагаи дига ёки шаб саҳар фарқ надорад кай вақте ки шумо граница рафтанӣ бошен инай номеро барои шумо компания бовариднока шуморо соҳ саломат бурда мерасонад ва агар шумо аз шаҳри Москва ба Тоҷикистон шампун, кружка, утюг, холодильник, стиральная машина фарқ надорад чизе ки роҳӣ карданӣ бошен инай номеро барои шумо компания бовариднока бараму занг занед боротона мегиранд соҳ саломат мебаранд мерасонанд номерошон дар рӯи экран ҳатман занг занед мо боша видеоролика сар мекунем. ҳамада салом нои маъшироз вай канали Tajik Blog. Имрӯз рӯзи 16 июн яъне зудрӯзи ман аллакай дар ВКонтакте ва Одноклассники обуначиҳои ҳамин канал қариб 300 нафар мара табрик гуфтанд саҳар кати настроения баланд бардоштан ҳаматон дар раҳмат. Як сол шуда ки ман видеороликҳоро сабт мекунам ва ин барои ман як бурдбория барои ин ки ҳозир дар канал қариб 70 ёки 80 ҳазор нафар обуначиҳо ҳастанд ҳамаш бо ёрдами шумо буд бе дастгирии шумо ҳамин канал ба фикри ман пеш намерафт ҳаматон дар раҳмат ай таҳти дил ва чӣ қадар пешравиҳое ки дар ҳамин канал шудагия чӣ хеле гуфтум бо ёрдами шумо буд ва агар шумо намебудем ба фикри ман ин каналам пеш намерафт. бовар дорам ки бисёро вақте ки ҳамин гапҳои маро мефаҳманд аллакай дар комментария табрикот асар мекунанд табрикот дар кор нест. ман аллакай худам медонам ки мисол ҳастанд одамое ки маро дӯст медоранд мисол видеороликҳои маро тамошо мекунанд бисёр маро ҳурмат мекунанд ҳаматон дар раҳмат бе ҳамин табрикота ман аллакай медонам ки маро мисол ҳурмат мекунад ки мисол аллакай табрикот кардан мехоҳад ҳаматон дар раҳмат. ва дӯстони азиз имрӯз ман тасмим гирифтам ки як видеоролик дар ҳамин видеоролик бояд чизи дигарро кунам ва ҳозир мумкин бисёро хичон дар савол тиҳанд ки сағира аллакай ҳамин короша сар кард. не ин сабаби хичат дорад бовар дорам ки бисёро шумо аллакай фаҳмидем ки вақтҳои охир видеороликҳо кам мебурад ва ин сабаби хичат дорад. сабаби асосиш ҳаме ки ҳамин ноутбуки ман аллакай чӣ хеле хитон мебинен ин симош берун буромадаги ва кори мешидаги шидаги ва вақтҳои охир аз сабабе ки камераро нав кардагим видеороликҳоро поддерживать намекунам. вақтҳои охир бисёр шахт мешавад ва барои як видеоролика кардан 12 ёки 13 соат вақти хича мегирад. баъзеҳо бой метиҳад ки ҳамин корро айсар кардан дар кора. ва имрӯз ман тасмим гирифтам ки аз шумо камтарак ёрдам пурсам. касоне ки имконияти ёрдам доданат дошта бошад 50 рубл 100 рубл 1000 рубл чанд суме ки роҳӣ карданӣ бошен ман аз шумо миннат намекунам. барои мо ай таҳти дил касе ки чанд суме ки бароварда метавонад номерои карта дар иҷа аст ва таги видеоролик аст ва ман прекрасно медонам ки баъзе ҳастанд ки баъди тамошо кардани ҳамин видеоролик аёдшон мебурад мераванд ҷое ва барои ҳамун ай ҳамаи шумо хоҳиш мекунам ки бетараф набошен. ин барои ман худам лично нест ман бо ноутбук хоб намерам ёки мисол зани ман намешава ноутбук ва он ноутбук барои коркунӣ барои видеороликсозкунӣ барои ҳамун агар шумо хоҳем ки ба пешравии ҳамин канал сами худтона гузаронен дар инстаграм дар прямой эфир ман ҳамаша нишон метиҳам. инстаграми моз дар ин ҷа пайдо мешавад. касе ки чанд суме ки роҳӣ кард дар истора мемонам касе ки инстаграма мисол мефаҳмад дар он ҷа прямой эфир мешавад мисол касе ки чанд суме ки роҳӣ кард буромадан мегирад ва ин барои ман як хурсандӣ мешавад дӯстони азиз барои ин ки одамо мебинанд ки мисол ҳастанд одамое ки бетараф нестанд барам ссилкаи инстаграма дар таи видеоролика ва шумо обуна шуда мебинед ки мисол чанд кас ҳамин видеоролика поддержка кардааста мисол барои ноутбук сум роҳӣ кардааста. бо ин видеоролик ба охир мерасад дӯстони азиз ҳаматона дӯст медорам ва ин видеоролика ман кардам ба уверени ҳамун ки шумо мара мисол поддержка мекунед ман ба поддержкаи шумо уверенам ва ҳаматонда раҳмат. ҳам қашмада бас буд. ҳаматон худтона эҳтиёт кунед имонотона пурқувват кунед ҳаматон дар раҳмат ки мара поддержка кардастен. карта дар ҷай дар таи видеоролика ҳатман мисол чанд суме ки аз дилтон бароварда метавонед роҳӣ кунед. ман фақат хурсанд мешавам халос ин барои пешравии каналай ва бо ҳамин тамом ҳаматон худтона эҳтиёт кунед ҳаматона дӯст медорам рости гап ай таҳти дил.